дуруд ба кулли мухлисони телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. имрӯзҳо ҷаҳони мо дар вартаи бадбахтиву шумӣ қарор дорад ва ин аст ки аз чанголи вируси корона чандин одамони бузург моро тарк мекунанд. марде ки бо рафтанаш дар қалби бузургтарин одамони дунёӣ тухми ғам кошт ва аз худ номи нек ва мероси бузурге боқӣ гузошт. абдулманап нурмагомедов ана бо ҳамин исм чанде пеш ҷаҳони варзиш бузургтарин мураббиро аз даст дод ва имрӯз мо аз он мегӯем ки марги ин марди майдон чӣ касонеро андӯҳгин сохтааст. аввалин шуда хабари марги мураббии доғистониро раис ҷумҳури Чеченистон Рамазон Қодиров расонаӣ кард. ӯ дар телеграм-канали худ навиштааст ки ҳоли ҳозир хабари шуми марги Абдулманап Нурмагомедов ба ман расид дӯстон. ӯ моро тарк кард ва аз худ насли арзандаеро боқӣ гузошт. рӯҳат шод бод устоди устодон. баъдан Ҳабиб Нурмагомедов писари Абдулманап Нурмагомедов гуфт ки ҳангоми паҳн шудани хабари марги падараш президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба ӯ занг зада ва изҳори ҳамдардӣ баён намудааст. ин гуфтаҳои Ҳабибро ҳамчунин Дмитрий Песков котиби матбуотии президенти Русия тасдиқ намудааст. гуфта мешавад ки Абдулманап Нурмагомедов дар синни 57-солагӣ баъд аз бемории тӯлонӣ дар яке аз беморхонаҳои ҳарбии пойтахти Русия шаҳри Москва аз олам даргузашт. чанд моҳ қабл расонаҳои иттилоотӣ ба гирифтор шудани Абдулманап Нурмагомедов ба коронавирус хабар дода буданд. Ҳабиб низ чандин маротиба дар нишастҳои матбуотӣ аз баъзи баъди падараш ҳарф мезад. гуфтан ба маврид аст ки Абдулманап Нурмагомедов баъди гирифтор шудан ба вируси корона ба сактаи қалб ва сактаи мағзи сар дучор гардид ки анқариб 1 моҳ зиёдтар беҳушу ёд дар шуъбаи эҳёгарӣ қарор дошт. рӯзи 3 июл дар тамоми расонаҳои иттилоотии варзишии ҷаҳонӣ ва телевизионҳои бузург дар мавриди марги Абдулманап Нурмагомедов сухан мерафт. Абдулманап Нурмагомедов бо тарбияи 18 чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо ба китоби рекордҳои Гиннес ворид гардидааст. дар ин баробар барои дастгирии варзишгарони нави варзишҳои омехта саҳм дорад. бояд қайд намуд ки Ҳабиб Нурмагомедов чемпиони феълии ташкилоти размии UFC дастпарвари мактаби падараш аст ки то ҳол 2 маротиба дар ин ташкилот камарбанди чемпиониро ҳифз намудааст. аз ин рӯ варзишгарони номдори ҷаҳонӣ барои дилбардорӣ ва дастгирии оилаи Нурмагомедовҳо дар расонаҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ суханони худро гуфтанд. Хавиер Мендес мураббии Ҳабиб Нурмагомедов дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико навиштааст ки Ҳабиб бо шарофати тарбияи Абдулманап Нурмагомедов чемпион аст. оне ки Ҳабиб рӯҳу тавони пурқувват дорад бояд падарашро раҳмат бигӯяд. аксарияти рамзгарони UFC ин аз мактаби Абдулманап Нурмагомедов баромаданд. дунё мураббии дастонеро аз даст дод. Фрэнки Эдгар собиқ чемпиони UFC дар саҳифаи инстаграми худ акси Ҳабибу падарашро гузошт ва навишт ки ҷаҳони варзиш дар симои Абдулманап Нурмагомедов як инсони бузургеро аз даст дод. мо бо ӯ муносибати хуб доштем. ман бо ӯ ҳамсӯҳбат шудам ва ин ягона хотироти ман аст ки ҳеҷ гоҳ фаромӯшаш нахоҳам кард. аз ин рӯ ба Ҳабиб ва аҳли оилаи ӯ ҳамдардӣ баён мекунам, гуфтааст Фрэнки Эдгар собиқ чемпиони UFC. Александр Карелин қаҳрамони Русия ва 3 карат чемпиони бозиҳои олимпӣ аз нави гӯштини классикӣ навиштааст ки мушкил аст дар як замон аз даст додани ҳам падар ва ҳам мураббӣ. акнун Ҳабиб 2 муқаддасоти асосиро аз даст дод. ман ягон маслиҳат ва дастурамал надорам ғайри ҳамдардӣ, гуфтааст Александр Карелин. ҳамдардии ман ба ту ва наздикони ту бод Ҳабиб. худро ба даст бигир дӯсти азизам. эҳтироми ман нисбати Абдулманап Нурмагомедов хеле зиёд аст. ӯ дар қатори аввал ба чашмони ту намоён мешавад замоне ки ману ту рақобат менамоем, навиштааст собиқ чемпиони муваққатии UFC Тони Фергюсон. бешубҳа ҳамагон аксуламани Конор Макгрегорро дар ин маврид интизор буданд, чун замоне нофаҳмӣ ва душманӣ на танҳо миёни ӯву Ҳабиб, балки бо Абдулманап Нурмагомедов низ як замон муноқиша доштанд. ҳарчанд ба суханони Конор Абдулманап ягон маротиба ҷавобе нагардонидааст. Конор дар нишастҳои матбуотӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ 2 сол пеш Абдулманапро тарсончак ва падари қалбакӣ мехонд. инак ошкор шуд ки ин ҳама суханони самимӣ не, балки аз рӯи эҳсос буд. Конор Макгрегор душмани азалии Ҳабиб Нурмагомедов дар инстаграми худ навиштааст ки аз даст додани падар, мураббӣ ва сарсупурдаи варзиш мушкил аст. рӯҳат шод бод Абдулманап Нурмагомедов.
жан клод ван дам ситораи голливуд ва устоди варзишҳои муҳорибавӣ ба хабардор шудан аз даргузашти мураббии номдор ҳамдардии худро ба оилаи нурмагомедовҳо арзонӣ дошт. дӯстони азиз, қадру манзалати шахсро баъд аз вафот мефаҳмӣ ки то кадом андоза аст. жан клод ван дам дар саҳифаи худ навиштааст ки ман ҳеҷ гоҳ бо ту во нахӯрдаам, аммо эҳтироми бузург нисбатат доштам. ба ту ва сафари хуби ту ба само ҳамеша дуогоҳ ҳастам. рой ҷонс, боксчии машҳури англис, низ дар марги абдулманап бетараф нест. таассуф мехӯрам ки падари ҳабиб моро тарк намуда, акнун ҳама чӣ дар гузашта боқӣ монд. ман ба пайвандони ӯ изҳори ҳамдардӣ баён месозам. ягона чизе ки ҳоло мо барои ӯ метавонем карда, ин оянда зиндагӣ кардан аст, гуфтааст рой ҷонс. Дэйна Уайт низ дар саҳифаи расмии UFC навишта ки рӯҳат шод бод, мураббии бузург. президенти бошгоҳи «Спартаки Москва» Леонид Фидун низ дар ин маврид андешаи худро гуфтааст. моро мураббии бузург ва мухлиси сарсупурдаи дастаи «Спартак» тар сохт. бо шарофати ӯ тамоми мамлакат аз ман сар карда навъи варзишҳои омехтаро дӯст медорем. медонем ки ӯ дастаи «Спартак»ро ба «Барселона» муқоиса мекард ва мо ҳама аз маҳорати мураббигии ӯ дар ҳайрат будем. рӯҳат шод бод, Абдулманап, навиштааст Леонид Фидун. Даниэл Корме, собиқ чемпиони UFC, дар ду вазн навиштааст ки ҳабиб бародарам, ҳамдардии худро ба ту ва аҳлу оилаи ту баён месозам. падари ту мероси бузургеро аз худ боқӣ мондааст. ҳар вақте ман бо ӯ во мехӯрдам, медидам ки ӯ чӣ хел аз ту ифтихор мекунад. вай ба ту размгар буданро омӯхт ва ту муваффақ шудаӣ. модарат, ҳамсарат ва аҳли хонаводаатро ба оғӯш гир ки номдор шудани оилаи шумо маҳз хидмати ҳамон марди бузург буд. рӯҳат шод бод, Абдулманап Нурмагомедов. вақт мерасад ки мо боз ҳам во мехӯрем. I don't know why I have so much everything in my life. Like I don't know, maybe like I want to say thank you so much God first of all. Then I have father here. My father. I want to say thank you for my father. Come here, coach. I have my coach here. Javier Mendes. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.